ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворо оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. шаби гузашта хабар баромад ки муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Колби Ковингтон ва Билол Муҳаммад дар коркар қарор дорад ва агар ки ташкилот бо варзигарон маслиҳат карда тавонанд, пас ин муҳориба ба наздикӣ баргузор мегардад. оиди ин чиз менеҷери Билол Муҳаммад Али Абдулазиз хабар дод. UFC бо ма ба алоқа баромаданд. онҳо муҳорибаи Билол Муҳаммад ва Колби Ковингтонро ташкил кардан мехоҳанд. агар гапро росташро гӯем, пас Билол Муҳаммад бояд ки барои камарбанд ҷангад. барои ма фарқ надорад ки дигарон чӣ мегӯянд. ма боварӣ дорам ки Билол Колби Ковингтонро шикаст медиҳад ва баъд бо ғолиби муҳорибаи Камару Усман ва Леон Эдвардс меҷангад, гуфтааст Абдулазиз. ва дӯстон, шояд ки ҳозир дар шумо савол пайдо шавад ки муҳорибаи Колби Ковингтон ва Ҳамзат Чимаев чӣ мешавад. пас ин саволро яке аз мухлисони Колби Ковингтон аз ӯ пурсон шуд ва Ковингтон дар ҷавоб ба ӯ гуфт ки Ҳамзат метарсад. хотиррасон мекунем ки дастаи Ҳамзат Чимаев чанд муддат пеш гуфта буданд ки Ковингтон барои муҳориба зидди Ҳамзат розӣ нашуд ва чӣ гуна ки имрӯз мебинем Колби мегӯяд ки Ҳамзат аз ин муҳориба тарсид. ба фикри худи шумо дӯстон, кадоме аз онҳо рост мегӯянд? шаби гузашта Ислам Махачев ва Александр Волконовский дар видеоконференсия каме баҳс карданд. биён якҷоя тамошо мекунем. ҳамаи рақибони ман мегуфтанд ки ман гӯштини ӯро манъ мекунам. ӯ маро ба замин афтонда наметавонад. аммо бародар, дар Австралия умуман гӯштин нест. барои ҳаме ба ман фарқ надорад. ба ман гӯштин дар кор нест. агар ту гӯштини хуб ва ҳимоя аз текданҳои хуб дошта бошӣ, ту бояд дар олимпиада аз тарафи Австралия баромад кунӣ. бале, ту рост мегӯӣ. ман бе ин ҳам чемпиони миллии Австралияюм. Ислом, ӯ дар ҳақиқат чемпиони миллӣ аст. агар ин хел бошад, пас ту бояд дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунӣ. ҳамаи ин чизҳо фаҳмо. аммо чӣ гуне ки ту гуфтӣ мо дар ММА баромад мекунем, ту бояд ин чизро фаромӯш накунӣ. ҳамаи мо медонем ки ту умед дорӣ ки маро ба замин афтонда идора кардан мехоҳӣ. аммо агар ки ту ин корро карда натавонӣ, пас боварии худро гум мекунӣ. рости гап, ман ӯро ба нокаут равон кардан мехоҳам, чунки ҳама мегӯянд ки Ислам гӯштингир греплер аст. ман ба одамон зарбазании худро нишон додан мехоҳам. ӯ мундуқ аст ва ман воқеиятан боварӣ дорам ки ӯро ба нокаут равон карда метавонам. дӯстон, фикр мекунам ки пресс-конференсияи онҳо хеле шавқовар мешавад. барои ҳамин пресс-конференсияи онҳоро интизор мешавем. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра дигар чемпиони пешинаи UFC Конор Макгрегорро тарсончак номид. медонӣ, ҳама бо Конор ҷангидан мехоҳад, чунки муҳориба бо ӯ ба ту пули калон меорад. аммо ман фикр мекунам ки бояд шавқи худи Макгрегор пайдо шавад. ман чанд маротиба ин муҳорибаро талаб кардам, лекин ӯ хаб кард. ҳамон рӯзе ки ин муҳориба барои ӯ шавқовар мешавад, ман тайёрам ки ҳамон рӯз бо ӯ муҳориба гузаронам. аммо худи ман дигар ба ӯ визит намедиҳам. Макгрегор чанд сол мешавад ки пинҳон шудагӣ аст. ӯ барои худ рақиб интихоб мекунад. танҳо барои ҳамон муҳорибаҳое розӣ мешавад ки дар он муҳорибаҳо худро ғолиб мебинад. лекин ӯ кори дуруст мекунад вақте ки барои муҳориба бо ман розӣ намешавад, чунки медонад ки дар ин муҳориба чӣ гап мешавад, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунем ки Чарлз Оливейра муҳорибаи навбатии худро бояд ки зидди Бенил Дариуш гузаронад. ана оиди Макгрегор боша, пас ҳоло маълум нест ки ӯ кай бармегардад ва зидди ки муҳориба мегузаронад. дӯстон, ин буд тозатарин хабарҳои имрӯза. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳоятонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.